Салом алейкум, бародари азиз. Шумо дар канали Добри Таҷик, номи ман Азар. Бародари азиз, имрӯза мавзӯи мо дар бораи коронавирусе ки давом додиста. Шахсан мехоҳам дар хотири ҳама бирасонам ки намедонанд, карантина овозаш ози дар Россия официална то 3 апрел. Не ки ози сразу намеган мода паника нашава. Шахсан чихе мода информация омад, карантин мумкин, аниқ не мумкин то 1 июн нашава. Июн 06. Ҳамин ҷаҳат эҳтиёт бошен. Чихе кунед ай 15 числаи ҳамин рӯза 15 апрел қонун уже рафтеста ки ай без разрешения баромадан берун шуморо ҷарима мекунанд. Штрафи ай 2000 сар шида то мумкин 50000 боша. Рости гап то 20000 ша фаҳмидам. Бародари азиз, чихеле шумо медонен проекти помощь мигранта чихеле ки блогеро ба дастгирии ҳама блогеро буд, рекламаш мекардан, карта дастум ҷамъ мекардан. Ҳамчун шахсан худам волонтер кор кардем дар шаҳри Москва. Бародари азиз, официально гуфтирусо закрит, маҳкам кардан. Ягон хе дига суммаро накунед оҷа. Чихел медонед зиёдаи 2 миллион ҷамъ шид, 2 миллион рубл. Хеле сумма уже зиёдаи 1 миллион уже тақсим кардан ба халқ. Ҳама отчётҳо ҳастанд. 495,000 дигаш мондагиай. Касе ки муҳтоҷ аст, иншоалло дарш ёрдам додан мегирем ба мисли мондаги мо. Чанд қазур мо расид, боз яке чихел карантин сахт шид. Мо ҳам метарсем рости берем брои маҷад ки бародари мо ҳам касал шиданд, уже чанд тоҷик касал шид. Мо ҳам метарсем. Барои шумо ҳам эҳтиёт бошед. Бародари азиз, мехоҳам да шумо як хабари дигара бирасонам ки барои эҳтиёти халқи тоҷики мо беҳад мақсад кӯмакиша мумкин бирасонам. Чихел шумо медонед, официалне ки гуфтем ай рӯзи 15 штраф мекунанд. Мехоҳам ин предложение барои шумо пешкаш шумо кунам ки шумо ҳам хабардор бошен. Рости гап дар сайти госуслуги ҳар як граждани иностранный метавона регистратсияра бигзара ва анами барномае ки озе ки дар рӯи экран мебурад, программае ки дар рӯи экран мебурад, ҳамира скачат мекунед, ссилкара дар описание мемонем. Ҳатман барои Android, барои iPhone ҳам мемонем. Госуслуги дар регистратсия карда мақсад ҳами программада медроен, мезанен даниётона меброя. Регистратсия карданаш осонай, фаҳмоай, ҳама чи нестега подробно мегирем, менависен. Ин овози шахсан худам дар рӯи экран чихел дидесен. Программа предложение ки причинада ин причинао қади шумо метавонед берун броен разрешение гирифта. Ба фикрам агар дурӯғу набошам, дар ҳафта 2 бор мумкин баромадан. Ин хеле причинао қади. Хайна агар аптека магазин мегирем, начат мегирем, мақсад чира документҳо чихеле куҷа аст, регистрацияда шуморо паспортона меписанд, регистрацияро меписанд. Баъд вақте ки разрешение гирифтен мебарен, озод метавонед магазин берен. Шуморо агар мақсад полиция қапид, шумо нишон метавонед справка ки мо разрешение гирифтем госуслуги ба сайт. Шуморо штраф кардан наметавонанд. Мақсад бисёр одамо мегӯянд ки чӣ мекунанд. Рости бисёри одамо мегӯянд ки и корора барои таксисто кардагиам, барои мошино, но официально и барои ҳама астай. Мумкин барои мошино боша, но эҳтиёт бошен. Ҳамчун ҳеҷ кара нафура ки ай 2000 то 50000 аксаш мақсад просто дагами вақти карантин бита. Ҳамчун бародар, но ҳамаи чизое ки гуфтам ссилкош дар описание даромада, скачат кунен. Номи приложения Stop COVID-19. Бародари азиз, чихеле шумо медонед, бисёр бародари халқи тоҷики мо, касе ки мақсад вирус дорад, чизе дошта бошад, метарсанд ки скории помощь барои кунанд, бисёре ки документҳо туғри намегиранд. Регистрация мумкин патент ягон чи надошта бошанд, метарсанд. Илтимос натарсем бародаро, вомиан шумо наоборот температура месанҷанд, мақсад худ як дасти кӯмаки худшона мумкин бирасонанд. Барои ҳамқа илтимос натарсен. Ба фикри ма депортация беҳ аст ай касали вазбин ё ба мурдан. Ҳамин ҷаҳат ина масалан як ҳодиса рух дод ба мо бародаро биромадан тоҷикои худ мо. Тоҷико дар тарафҳои 150 километр ай Москва дуртар зиндагӣ мекунанд. Як бародари тоҷика ай моҳи 1 феврал ба Москва омадага, ай Шанхай, ай Китай. Бачаро фарёд кардан, дар садово зиндагӣ мекард, хай касалӣ шид, бачао соста.
баъд як акаи дигари тоҷики мо ҳамора гирифт ба хонаи худаш ки мара занг задан, гуфтанд ки Назарҷон чӣ кор кунем, асла ҳамчун бародарона. Ман ҳеч масъад савет чӣ метавонам гуфта, дидам одам хеле ларзида иста, даданош маскара пушида, қоқи чӯ шидаге, яга ба худо дамояд 2-3 рӯз хеле шид. гуфтам акаҷон кӯмаки аввали ма ягон сумпум нест, кӯмаки аввали ма ба шумо скори занг задан. Ба ака гуфт ки ака мо метарсем скори фароҳ як галат тоҷикем, бисёр мо бедокументем. гуфтам акаҷони ма одамонро бирорен ё ки ҳамаш бестен фароҳ кунен скория, ягон депортататон мумкин накунанд. Ма ҳами як вақт самоуверенӣ гап мезанам, ҳамиш нитоҳае мумкин кунанд, мумкин накунанд, не ки беҳ аст ки масалан ай шумо ҳами касалӣ вонахӯрем ба ҳами касалӣ. Проверка мекунанд, иншоаллоҳ соз бошен, ҳеч наметавонад гуфта. баъд шахсан гуфтем ки ака файрод ки ба бурданаш ба ҳамара бировардан скоре омад, хай дасти кӯмаи хачаи ордаам дод. Ба рости гап хай хабари безебай бародари мора аз ҳисоби хунакӣ дар ки берун хоб мекарданд, бисёр дар берун мондаге, тоба худои дар сари мо ягон тамон нарасонад, бародари хумо тоҷикай, номаш рости гап Раҳмиддин буд, чун аёдам биромад рости як ҳафта пеш ҳами ҳодиса шид. баъд духтуро гуфтанд ки хай ҳолаташ вазбини бадай, дуруно шушош ҳамаш хунак занагай, пневмония мегӯянд ҳами касала ба фикрам, намедонам рости гап. ҳами масъала шои дурунош хунакӣ задагай, мала вероят насастаги ҳами одам зиндагӣ кунад дарши. Бачаи ёша 20 солаи, барои ҳамиқа эҳтиромна хоҳиш карда мешавад ки хонада бишинен, агар ягон касалӣ, ягон чиз скори фариёд кунед, илтимос, иншоаллоҳ дасти кӯмаки худшона бояд бирасонанд, барое ки ҳамаи мо одамем. Шахсат масалан граждани Тоҷикистон гуфтам мо ягон никто нестем, мо ҳам одамизотем, иншоаллоҳ ҳастанд одамои хуби скориҳо ҳастанд ки дасти кӯмаки худшона мерасонанд. барои ҳамқа эҳтиромона бурга хоҳиш мешавад ки натарсен, ҳами скори фариёд кина, занг зада бохабар бошем ҳама чизро. Бародарони азиз, мегзарем ба мавзӯи асосии имрӯзаи мо. граждани Тоҷикистон, 15 нафар граждани Тоҷикистон дар Россия касали коронавирус шиданд. Амия мехоҳам ба шумо боли подробно фаҳмонда бирасонем ки 15 граждани Тоҷикистон касал шуда, то динарӯз то 14 информатсияро дорем. Ами 15 нафар 4 нафар конкретни масалан боли бисёр ами заражёни сахт шидаанд. чӣ хеле ки мода гуфтанд, 2 нафараш худо ҷошона ҷаннат кунад, аз дунё гузашт. 2 нафар аз дунё гузаштак, 2 нафари дигаш, як нафараш беҳад вазбини бадай, як нафари дигаш шукронаи худо хубтарае. Мумкин бояд аями рӯзи 15 апрел бояд леченияшон сар мешид. Пачав болишт, ҳамаш нави хушрӯ тоза допара сиёвуш ховай ай парашма холодильник туалет банява ҳамаш даим дармша иншоаллоҳ ки пагаи сар менад табобат. одамое ки вирус доранд худованд соз шаванд, одамои гузаштагӣ аз дунё гузаштанд ҷошон ҷамъ шава. ба информатсия омад ки хай худо медонем дар граница ҳар як бародари мусулмони мо бояд дар шахсан дар ягон қабристони мусулмонӣ гум шава. агар тоҷик боша хубтараш дар Тоҷикистон гур карда шава. як чӣ ки ба границаҳо маҳкаманд дар қабристони мусулмони ҳамин шаҳри Москва гуршон кардан бародарора. бо информатсия ҳаста ки коронавируса наметавон касалӣ оша, бо ҳам фаҳмидем ки тоҷикои хумона гур кардан. чали қайд кардем бародари азиз, одами ҷасади касали коронавируса ба нисбата наметавон ки халқ гурш кунад. неважно какой нация, чӣ фарқ надора кадом нация, ҳамин одаме ки ҷасади вирус дора наметавон ки вирус нагзарад ди одамода. ва рости мо дар як навор роӣ кардан, мо дидем ба чишмои худ, мо ҳам навора дидем. бародари тоҷики мо нақл мекунад, мегӯяд ки вақте
ки бародари дигари тоҷика гур кардестанд, мегӯяд ки вируси сахт буда, мо серьёзно намефаҳмидем. Ина бародарони мо аз дунё гузаштанд. аллоҳ ҳамаи моро нигаҳбон боша. бародарои ин касал шӯхӣ набудааст. як дута бародарои таксист худо раҳмат шукуна вафот карданд. бародари азиз, аммо чизое ки мо шумо дар описание мондагем, метавонем онҷа правилоро хонда соблюдат кунем, бо беҳади бад хуб мешавад. Чихел мегӯянд дастотонро бушӯед, антисептик, маска, перчатки, ҳамаи чи ҳами ба фоидаи мо аст, ба фоидаи шахсии ҳар як инсон аст ки ҳамвора духтуро мақсад карданд ки мо безопасне, ҳар чанде бошад безопасне бошем. эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки илтимос барои ҷони худро нигоҳ дошта ами касалиҳо тезтар ами касалиҳо мо бубурем, ҳама каса тезтар мақсад бубурем, кор кунем, зиндагимонро пеш барем, хай фикри зиндагии худмон бошем. бародари азиз, чӣ хеле ки медонем, ҳасте оилаҳое ки эҳтиёҷ ба продукт доранд. чӣ хеле ки медонем ки помощи мигрант маҳкам шид, аввал мо ҳаминҷо сум мегирифтем, ёрдам медодем одам общий сум. ҳозир ажда ин инстаграми худам назари шассе ҳамунҷо нависта чанд қайтонум ёрдам метам. занакое ки ҳастанд шахсан ҳамин рӯзи 14 апрел 2 оилада ёрдам додам. занак шир харидем исуса ҳамин хе маса вибр не кадомиша шароиту мераса ҷавоб дода ёрдам метам. неки чӣ хеле худам мефаҳмам мегӯянд ки мо менависем ту ҷавоб наметӣ. бародари азиз, як хеле салом алейк менависӣ, брат хизмат мекунӣ. охир ман намедонам ту ман квартплата мефурад, патент мефурад. чӣ хеле ки шумо медонед патента ба фикр наёбан як моҳа гирифтанд. ҳамеша метон набурем. мақсади гапи ман ки касе ки эҳтиёҷи продукт дора, сахт дора, марамад инстаграмма бинависен, чанде тонистам мақсад дар хизмат шумо мешавам. хай бо тобоздид паноямад ба худо ягон хизмат боша. ҳаминҷа дар канали мо обуна шида видео наворҳои нава ждат кунед. паноямад ба худо. боқӣ тобоздид.